Ассалому алайкум дӯстони азиз. Пеш аз навора сар кардан ба шумо компания Фаберлика тавсия медиҳам. Беҳтарин кора барои занҳои хонашин як шансе дӯстони азиз. Фақат шумо ҳамин номерода нависен, регистратсияш бесплатния. Ҳамаи кора шумода мефаҳмонанд. Чӣ хел тарзи кор кардан, чӣ хел ба шумо соҳиби маош мешавед. Ҳамаи кор аз худтон вобастагӣ дорад. Тамошобинони азиз, кадом мехоҳад ки бо ҳамин группае ки Фаберлик кор мекунанд ҳамкорӣ кардан, анами номеро ки дар рӯи экран ҳастай нависен, ватсап доранд ё прямо занг занен. Як коре ки ҳамроҳи фарзанди майдаам ки дошта бошед дар хона барои шумо мешавад. Кори осонае. Осониш барои чие ки шумо аз хона берун набаромада ҳам тарбияи фарзанд, ҳам метонен кор кунен. ҳам маош мегирен, ҳам чизоро скидка бо нархи худаш мехарен. ё харидорӣ карданӣ ҳам бошед, ҳамин номерода нависен, дар комментариям закрепид мекунем, ина рӯи экран дай ҳам суҳбат шавен. И хоҳарҷони мо ҳам компанияда кор мекунанд, директоранд, тариқи интернет кор мекунен, ватсап, бо роҳи ватсап осонай кор карданаш. Чизе ки ай магазин мехарен, пул бевам расход мекунен, ай ҳамиҷа мехарен, ҳам шумода скидка мешава, ҳам бал мерава, ҳам директор мешен, бо ойлик мегирен. И выгодния, чем ай магазин мехарен ягон фоида нест. Аиҷа ҳам фоидаша мебинен, ҳам ҳамон маҳсулот беҳад арзон меғалта, бо метонен ай ҳами компания ойлик бигирен. Шумода чанд карата выгодный мешад. Тамом то либос, то посуда, то средствои посудашӯёш ҳамаш беҳтаринае. Бо ҳаво ки гарма, шампуну гел, ҳама чиз дар корира. Ай магазин нахарида, ай ҳамиҷа харидорӣ кунед, шумода як выгодный калон мешавад. Раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон. Кадомида дар кора нависен, регистратсия кунен, ай номи канали ма бо шумода скидка ай харидорӣ кунен. Тамоми чиз бо нархи арзон дода мешавад. дӯстони азиз, рафтаестам раҳда тарафи бозори Корвон. Через Корвон баъд меравам хонаи хуштоманам. И бо як рӯзи дигарай. Чанд қанавор набуд дӯстони азиз, аз сабаби ки мо тӯй доштем. Наворо бисёрай барои шумо партофтан мегирем, тамошо кунен, дастгирӣ кунен. Ман фаромӯш накарда будам подписчикома. Ҳамақай ки савол бисёр медоданд ки шумо келон надорен, худа тоқаи хизмат мекунӣ, бисёр хонаи очат мебиёӣ. Ман як духтарам, я ака дорум, я додар дорум. Акам зан дорад, шугар ба хона дари хучай мебиёя, мераванд. Ака чӣ хелай тӯй ки кардаиста будем, бо духтар ёрдамчӣ мешавад. Барои ҳамон дар хона будам. Ин ака келин мебиёрем, бо хеле сабук мешавад коробори ман. Барои ҳамон навор кардан натонистам. Чанд қад дига айдуми даводави ремонтора. Бозори Корвон омадем. Тамошобинон, уже чизои мактаби сар шуда, фурӯшӣ ҳама гудакош хатиш либоси мактаби гирифтиксия. Мо барои дига чӣ омадем? Озиам хе зарно хонаи хуштоманам рафтистам. Через Корвон меравем. ҳавли рафтистем. Хай бозор одам бисёр нестай, барои ки рӯз ёдихӣ нестай ки хали ҳам омада бозор боша. Ба ҳар ҳол одам ҳастай. Фақат харидем либоси мактабие ки ёқа бисёр шуда. уже имрӯз 28 июл май гуфтани будем. бозор гармида хай гап нестай. ба дараҷааш гарма, як одиса нафасот мегира. инам хали тамошо бинам. мо раҳда буромадем. Корвон сити одам не ки даи гармӣ ҳарчи хеле талпа неста. яхе рӯз меомадем, талпае буд ки мо намҷози раҳа мегзарем, усу меравем. ай бозор харид намекунем. просто через амиҷа мо такси овар ухе бояд такси дига да мешнем меравем.
دوستانی عزیز ما аэропорт қати духтарам омадем чия мардак встречат кунем мардак омадистай баъд меравем хона ҳамха одам бисёр и тараф буд одам ҳама встречат доранд якдигаришона рӯшна нишон метавонем хе одам беҳад бисёр зайнаб қатиш дар дода иҷода тайёриҳои ҳамин барои хонаи арӯс рафтанай тухмора ҷӯшондем нафа коробкачода ҳамаро ҷобаҷо кардистем инами бо расму оини тоҷикии худмон ҳама тайёриёра дидестем чизе аст ма барои шумо навор кардам тамошо кунем то охири видеора туёи тоҷики худмона дар ватан бо як расму оин дорем бе ҳамун намешавад фарнузора украшение кардистам кор бисёр буд акбо ма ҳамин қайки тонистам барои шумо навор кардам ки шуморам тамошо кунед ваъда карда будам баъд табрикот беҳад бисёр буд и кулчаи калонай табрикот беҳад бисёр буд ҳамада ҳазор раҳмати калон ма вабше вақт наёфтам ки табрикоти шуморо ҷавоб диҳам иншоалло ки бекор шавам ҳамаша баъд ҷавоб метим комментариятона ма ягон бор нашуда буд ки хали бе комментария ҷавоб надодам монам да ягон комментарияра ай сабаби ки серкори бад будам хел иншоалло ҷавоб метим тоноле ҳазор раҳмат барои табрикоти ҳаматон дӯстони азиз инҷа кулчаҳои туй пухтан овардан ҳай давомша тамошо кунем бо мо бошем бо давомаш шавқовартара